салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Оғоз мекунем. оғоз мекунем аз дуюмин гузариши бузургтарине ки ин мавсими равзанаи трансферӣ рӯй дод. гап сари баргашти нобаҳангоми Криштиану Роналду ба Олд Траффорд меравад ки аллакай дар аввалин бозиаш 2 гол зад ва чанд рақами мусбии дигарро ба рӯзномаи футболиаш сабт кард. ба кадом чемпионат рафтани футболбози зур албатта ки ба ҳарифон писанд намеояд. Масалан, ман намехоҳам ба ҷои кори ман нафаре биёяд ки кори маро аз ман зуртар метавонад, ҷои маро танг мекунад. Айнан ҳамин мавзӯъро ба элитаи футболи англисӣ Юрген Клоп баррасӣ карданд ва Клоп лобалои кулли ҷомеаи футболӣ гуфт ки аз омадани Роналду ба дастаи Манчестер умуман розӣ нест. акнун бубинед ки ӯ чӣ гуфтааст. ман аз баргашти ӯ хурсанд нестам. ӯ бозигари беҳтарин ҳаст ё не? ба ин суол ҷавобам ин аст ки мутаассифона бале, ӯ бозигари фавқулода аст. маро баргашти ӯ ба Манчестер ҳайрон накард, балки рафтани ӯ аз Ювентус бештар ҳайрон намуд. аввал Сити бо ӯ ҳамкорӣ кардан мехост, вале Юнайтед қадамҳои устувор гузошт то ӯро биёранд. ин ҷаҳони озод аст ва онҳо ҳар коре метавонанд анҷом медиҳанд, гуфтааст Юрген Клоп. бозигари зури дунё набошӣ дар аввалин бозӣ 2 гол мезанӣ. баъзеҳоро таъриф карда бурданд дар аввалин бозиашон гол задан як соат ҳадиаққал 10 маротиба туп дар пояшон нарасид. хабари навбатӣ низ ба хушҳолии мухлисони португалӣ бахшида мешавад. баъди камбек ба премер-лигаи Англия, Криштиану рақамҳои аҷиберо дар аввалин бозиаш ба таърихи футбол навишта кард. аввал ин ки пеш аз голи дуюмаш ба дарвозаи Ньюкасл Юнайтед, Роналду дар як фурсат аз мобайни майдон то ҷаримагоҳи ҳариф бо суръати 32,5 км/соат ҳаракат кард ва дар мавсими имсолаи премер-лигаи Англия танҳо 3 нафар футболбозон ба суръати андак аз Роналду баландтар ҳаракат карданд. инҳо Адам Армстронг, Адама Трауре ва Уилфрид Заҳа мебошанд. дуюм ин ки дар 36 солагӣ бо чунин суръат ҳаракат кардану 2 гол задан кори ҳар футболбозе нест. хулас имсол ҷаззобтарин чемпионат премер-лигаи Англия аст. на Ла Лига, на Бундеслига, на Серия А ва на Лигаи якуми Фаронса. чӣ гуфтед? бачаҳои ба қавле гапзани ҷаҳон фазои худро пурталотум доранд. гап сари ҷанҷолу даст ба гиребонгириҳои навбатии собиқ 2 маротиба чемпиони UFC Конор Макгрегор меравад. ин навбат ирландия ҳангоми барномаи намоишии ҷоизаспории шабакаи машҳури мусиқии ҷаҳон MTV Video Music Awards бо яке аз репсарони машҳури ҷаҳон Machine Gun Kelly ҷанҷол барпо кард. ин дар ҳолест ки Конор Макгрегор дар роҳрави сурхи маросими ҷоизаспорӣ аз MGK ё худ Machine Gun Kelly хоҳиш кардааст ки бо ҳам акс бигиранд, вале аз ҷониби репсаро ҷавоби рад гирифтааст. ин амали репсаро боиси хашми Конор Макгрегор гардид ва зуд ба муштбардорӣ бар сари репсаро гузашт. гуфта мешавад ки ҳангоми бархурд Макгрегор олудаи стакони обнӯшии худро ба сару рӯи репсаро партофт ва шахсони масъули муҳофизати маросим зуд пеши роҳи ҷанҷолро гирифтанд. репсаро ҳамчунин шавҳари актрисаи машҳур Меган Фокс ҳам ҳаст ки ҳангоми ҷанҷол он ҷо буд ва дар навор дида мешавад ки чӣ хел актрисаро аз макони ҷанҷол ба ҷои амн мебаранд. хулас Конор ҳоло майдонҳои мусиқиву санъатро ҷанҷолӣ мекунад. рекорди навбатии мураббии машҳури футболӣ Жозе Мауриньо. ӯ дар охирин бозиаш ҳамчун сармураббии дастаи Рома муқобили тими Сассуоло аз 1000-умин бозиаш ба сифати сармураббӣ истиқбол гирифт. Мауриньои 58-сола дар ин 1000 бозӣ 637 маротиба ғолиб, 204 маротиба мусовӣ ва 158 маротибаи дигар шикаст хӯрдааст ки ба фоиз ӯ беш аз 63% бозиҳои худро ба ғолибият паси сар намудааст. фаъолияти мураббигии ӯ аз солҳои 2000 оғоз гардида то кунун дар дастаҳои Бенфика, Лейрия, Порту, Челси, Интер, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем ва инак Рома ба сифати сармураббӣ кор кардааст. ҳар касе қаблани на он қадар дур футбол тамошо мекард медонад ки Жозе Мауриньо кӣ буд. суханҳои зури собиқ сармураббии дастаи Бавария дар нисбати рафтани Месси ба ПСЖ. мутахассиси олмонӣ Карл Хайнц Руминиге дар ин маврид Ла Лига ва Барселонаро интиқод кард. ӯ гуфтааст ки ҳамагӣ дар тӯли 3 сол Ла Лига 2 рамзи асосии футболи имрӯзаро аз Испания ронд. аз нигоҳи маркетингӣ рафтани онҳо танҳо зиён меорад. ҳар кас андешаи худро дорад, вале ман бар онам ки бар замми ҳамаи фоидаҳо рафтани Месси ба он монанд аст ки ба дарвозаи худ автогол бизанӣ. гуфта
гуфтааст Карл Хайнц Руминиге. Мутахассис рафтани Мессиро нафаҳмед чӣ? президенти Русия Владимир Путин дар эфири шабакаи телевизионии Россия-1 аз замони ба варзиш машғул шуданҳояш ёдоварӣ кард. Шумо албатта ба варзиши самбо майл доштани Путин зиёд шунидаед ва шояд донед ки ӯ дар ин навъи варзиш чемпиони чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ низ ҳаст. Хулас ӯ пеш аз самбочӣ шудан дар навъи варзиши бокс тамрин мекард ва яку якбора аз бокс ба гӯштин гузашт ки ин ҳам сабаб доштааст. Президенти Русия ёдоварӣ кардааст ки дар чорумин рӯзи тамринаш дар бокс бинияш ҳангоми машқ шикаста аст. Дигар ба ҳеҷ пизишку бунгоҳҳои тиббӣ муроҷиат накардам, вале биниро ҳатман ба ангуш расида намешуд. Хеле дард мекард, чун шикаста буд. Баъдан ба хулосае омадам ки ба навъи варзиши гӯштин, махсусан самбо гузарам, гуфтааст Владимир Путин. Тасаввур кунед, Путин ҳоло президенти як давлати абарқудрат нею чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини самбо мебуд. Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.